чунки айни ҳол ин мавзӯи доғи рӯз шудааст ва миллионҳо мардҳои ғарибро дар ташвиш кардааст. яъне ки дар Тоҷикистон бисёр мардҳои бадбахте пайдо шудаанд ки аз ҳисоби дар муҳоҷират будани мардҳои оиладор суистифода бурда ҳамсарони онҳоро ба доми фиреби худ мекашанд ва дар номуси як марди дур аз ватан мерасаду боиси парокандашавии як оилаи тинҷу ором мешаванд. айни ҳол ман як нафар муҳоҷирро мисол меорам ки барои бунёди як оила чӣ гуна мушкилиҳоро пушти сар мекунад. мисол як нафар муҳоҷир ватани орому осоиштаи худро тарк карда ба хориҷа сафар мекунад. гарчанде ки дурӣ аз ватан, нарасидани меҳри модар, надидани рогаштанои фарзанди худ ин ҳама як зарбаи дарнок ба як шахси ғариб аст. бар зами ин ҳама дарду азобҳо имрӯзҳо ҳар як мушкилиҳое ҳаст ки муҳоҷирро ҳатто бо маргаш рӯпарӯ месозад. мегӯянд ҷони шахси ғариб аз сангай, ба ин азобҳо тоб овардан аз ҳисоби номусу нангай. яъне ки падару модар ва фарзанду занам гушнаю ташна намонад гуфта, ё ин ки хешу табору ҳамсояҳо нахандад гуфта, саломатии ҳаёти худро дар хатар гузошта худ намехӯрад, ҳаққи худро хонааш равон мекунад. фарзанду занам белибосу манзили гармашон хунук нашавад гуфта, барои худ ҳатто як либоси гарми зимистона намехарад. кулбаи вайронаам начакад гуфта, худ дар кӯчаю саҳро шаби худро саҳар мекунад ва барои зану фарзандаш хонаҳо месозад. аммо сад афсӯс, баъзе занҳои аблаҳи беақл ба ин ҳама нозу неъматҳои Аллоҳ шукрона накарда, шавҳаре ки барояш дунёша бахшид, худ гушнаю ташна гашта ин хонаву дарро кард, ба ин марди бечора хиёнатро раво мебинанд. яъне ки хонае ки ин марди муҳоҷир ба ҳазор дарду ранҷ сохт, ба ин хона занаш як марди бегонаро даъват мекунад. марди ғариб худ дар рӯи замини қоқ хоб карду барои занаш дивану курпаву курпичаҳои пеши бозорро таъмин кард. аммо сад дареқ зани аблаҳаш як марди оқибпадари зинокорро вориди хона карду дар ҷойгоҳи нарму дар оғӯши гармаш ӯро оғӯш гирифт. шавҳари бечорааш ба умед ки дар хона зани хубу ботақво дорад, вале сад афсӯс ин орзуву ҳавасаш дер давом намекунад. зани худро дар оинаи нилгун ё ин ки дар шабакаҳои интернетӣ дар оғӯши марди бегона мебинад. худ фикр кунед ки баъди дидани ё шунидани ин гуна воқеаҳо худашро чӣ хел тасаввур мекарда бошад. агар суол пайдо шавад ки чаро махсус номи ғарибонро гирифтам дар ин наворам, пас ҷавобашро мегӯям. занҳоеро дастгир карданд бо мардҳои бегона ки шавҳари ин занҳо ҳама дар Русия буданд.